ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азизи ман, чихеле ки мебинед дар рӯи экран чеки як ҳафтаинаи ма ай 18 то 25 ма чанд сум кор кардам. духтарако диде, ай 18 то 25 ма $500 кор кардам, 50,000 рубле. ҳар як шумо метавонед 10 хона 6 ана мехе пул кор кунед. касе мехоҳе команда мада рақамо дар рӯи экран бинависе, оиди кор шуморо маълумот метиҳем. оили ки нағз дора, расходи зиёд надора, маҳсулоти беҳтарин дора ки дилхоҳ одамо шумо метавонед пешниҳод кунед ва ё бихарам ба дили пур, барое ки гарантияш қатъия, ягон чизи фуфло надора ин ширкат. ҳама чизои аълосифат, премиум класс. маҳсулоти ин ширкат дар фабрикаҳое истеҳсол мешавад ки дар уҷа духиҳои брендови, косметикаи брендови истеҳсол мешавад. имина атомира маҳсулоташ дар анамон фабрикаҳо истеҳсол мешавад ва шумо низ метавонед ҳам аи чизо харидорӣ кунед, ҳам кор кунед. рақамамон дар рӯи экрана бинависед, оиди кор бо пурра мефаҳмонемтон. тамошобино мо биромадем пагави хатной. гарми рӯз соат 3 мо биромадем, соат 3 барои ки як гала кор дорем. рӯз Рамулали нав омад аз ҷои сохтмон бо бегаҳ мера, мега салқин шава ба биё гуфтиянша бо бегаҳ мера. дар пара рис кунем, арендаҳомона додем, пули света додем, ҷиёнмон халос. то 22 август нафаси озод мекашем. духтаро ма ширкати атоми рамен заказ кардагиам, картофелни идеде не фармош мегӯям чизое ки тез мара интерио ҳавас мекунам, мебар мекунам, намефуранд. ма фачан да назарам мекдала гермура медодан да бохум тош дад кардана да назар мо қубо маза метофт даятоназе да бохум медодан так то документота соскуни ана пюре эм пичоқша медодан та мерафти худат ов мекади мехӯрд. анам хари ролтон да гузаштагием дӯсто, ролтон ҷуда чӣ будай 94 сум. ина и ёпоки олма корея бурам званиёи баланд бигирем, ёпоки мокки ҳарча уҷа меорум интересненьки. рафтем چک میزنم اکا نگیرش مارا جا همین اگر اشتا باشه نگیرش مارا کجا اینم گذاشتگی بود رفتیانا چیزی بزنم خیلی آدم اوش درواره شکر فرصت دروار تاروز اوش درواره اوی بنوادم گذاشته کم اوش میروه با نه تاو گذاشته اوش نمیروه ما نشناجش باید گم خیلی راسمه خاطی رفتم کار ندارم چانسمه باشه که بوشو خیلی بوشم خون آوخه کده شیرین باشه شیرین باشه گذاشتگی میبریش خون مثل که تربوزه ایستش ای بیاد پوستی بونش کندو خاکا داغون دو پاکه نداری؟ پاکه نداریم اکا کامشه پیچه مایی با او باکر هم باید تربوزه رو کنیم بره لکر بیار اگر توزه بوش کنیم کامه میاد اکا خیلی نداریم مو نشستی داغون دو اکا زنده باشی نه рамунали ака дӯстони азизи тарвузхари рамунали буд. не инами ята бисма бигири чӣ кор мекуна ҳаллу лаг ранги ма ята калони гузаштаги чек шуда назар вале медонам ки об гузаштаги тарвузфурӯша деона хат ису мезана усу мезана бимундик чиндик гирифта. не хона мерам чӣ магазин ка дӯсто тамошобинои азиз, дар гармии рӯз мара хишмдод омадам помидор чине барои абети мегам ягон помидор биёр, меган ки нестай. инам қа помидора ма бо ҳарому ҳалол чиндам, хеле ба ҳазур не ҳамқа гарме ҳаст ки. дӯстони азиз, дар бегаи мо тарафи марказ рафтем, ҷода рамунаро
вохӯрӣ доштак чӣ коре дошт устуош қатидани мишав вохӯрӣ кардам пули кимчира додан ҳамин ремонт беҳад кори ким дайда ҳазор нозуки дора баъди вай бо занг мо задан бо яшиноси дигара дидем хулоса бегаҳ гаштем дӯстони азизи ман мо бегаҳ да биромадем чӣ хеле гуфтем дилиш рӯшан шуда давоглбта дилиш торик буда мардакана дилиш рӯшан шуда чӣ хеха зиндагӣ дар центр нек центра шав редка мебинем дӯстои азиз нигоҳ кунед мегзарем ҷа пешихода иҷа центра местам дӯсто нигоҳ кунед чӣ хел мардум бегаҳ да мебироянд дар центр дар ин вақт мо уҷа дар таи телевизор ховем не арӯсаки нозанинай кирташ блестящий намолшан кирташ дар фасон вақтова бине ина чӣ мехӯрад тамошобино фаромарз уҷа иса қати рафтем ёлва як соат мебирад фаромарз вапшаи худ рафтем мегам духтара келин кадани ман қаҷи гав зану келин накадани боши гав назану дадаш мега ки гап зан неки гори абишат нака гори рамонали гори не гори фаҳмиди гори абишат нак ранги дадар просто гап зан афта соос ки хе духиша бакин баврота синат ки бар гап зан бо накаби даст пас ша пешай ту илтимос рӯзум буте просто метони гап зани Вам тамом бемишам гап занатонистем салом алейкум. Хайба салом туда-сюда подход на хели сосиска колбаса ранги рамонали мехарим эти хели мухташку ба сосиска колбаса о авқоти гарм не ан да карсел бурдам я колбаси бахор хардам риза хардам я мега ки ҳамун со колбаса бахор набуд колбаса бахор набуромад хулоса фаҳмидӣ гори абишат накӯ матра мегирам мо ҷидо мешем охир ҳафти дига ман мерам пагаи дига туй намекунам ман ҳоли хона дорам охир ту чи гори абишат накӯ ман равмам гориш матра мебарам и хели озодӣ очаи ман сарто бега да хона нест чӣ кори фура мекунӣ и хелио нагӯ очаи ман парвон надора хо мехезӣ мо хумо соати 11 мехезем переговор ساعت دیگه هم خواب دیگه بیچاره خواب уже با دیم خواب نرفتسته دیم خواب بکنم очаи ман ҳамхе метова бигу нағзак не ки ганда ай пеш барои ҳамин ман короче бигу отношениёро ту худ бояд наладид кунӣ бо таар нахазе ки фаромаш руфтестай ба ҷои ҳавлина хоб аю анам хе фаҳмидӣ тамом гап мурд дӯсто мо омадем иҷа озюрт 49 замонда завтракунӣ яъне берунда просто одамо мешистиям чӣ консерт бошад чӣ бошад дилам дард кардаи рамонали то ҳамҷаро пиёда овардмон иҷа медоне ресторани сорбон буд мо як ранги нодидо айгилбута буромадагиам ободӣ дар шавӣ инро ҳабинен чӣ хушрӯ кардиян моро зоир файрод карда ха ҳама каса гуфтем я ужин мекунем мо ҳам ба зоира файрод кардем акс намедом аз зоира акҷа биё ба ҳам лестница поён буфурем биёя мегирам монаимҷа оя боло кор намекуна ягон мошин нагаштесада иҷа ба аюстаракш мегирам нест мепарем ам чамбарак уқа чамбараке нест мекарем ҳамунали наиҷо